ассалому алайкум бародарон ва хуварони гиромӣ. Ман ҳозир дар шаҳри бостонии Панҷакент ҳастам ва айни замон дар водии Зарафшон ҳастам, ки дар байни кӯҳҳои бузург қарор дорад. инҷо як ҷои таърихӣ ва муҳим барои миллати тоҷик аст, чун хеле зиёд олимҳо, нависандаҳо, шахсони барҷаста ва шахсони гӯем ки соҳиби ҳурмат ва соҳиби илм ва кашфият ҳастанд. ин водӣ аз худи даруни Тоҷикистон сар карда, яъне ки аз масҷои кӯҳӣ сар карда то ба Самарқанду Бухоро рафтааст, водии Зарафшон. ва инҷо ман омадам ки илҳом пайдо кунам, чун падар ва гӯем ки гузаштагонамон аз ин ҷо баромаданд ва аз хеле зиёд барҷаста шахсҳои барҷаста, бобоҳо, бобокалонҳои мо аз ин ҷо баромаданд. бинобар ин дар ин ҷо будан ва илҳом пайдо кардан хеле ҳам муҳим аст барои ман, ҳамчун гӯем ки як шахси ҳунарманд. бинобар ҳамин як шахси гӯем ки нависанда, ҳунарманд. бинобар ин баргаштан ба решаҳои худ хеле ва хеле ҳам муҳим аст.